якчанд доғи рӯз. нафаре ки дурӯғ мегӯяд оқибати кирдори бади худро тасаввур намекунаду ӯро лозим меёяд ки якчанд маротибаи дигар дурӯғ бигӯяд то дурӯғи аввалинашро ҳифз кунад. аллоҳ моро ҳифз кунад. омин. ҳама ба он ақида ҳастем ки пул чирки даст аст, вале барои ба даст овардани ин чирк аз чӣ чизҳои пок баъзан вақт аз виҷдони худ мегузарем. аллоҳ моро бубахшад. омин. мақолае ҳаст ки некӣ кардӣ ба об партов, аммо дар ин замона некӣ кардӣ эҳтиёт шав то туро ба об напартоянд. аллоҳи меҳрубон аз фитнаҳои охири замон ҳар яки мову шуморо нигаҳ дорад. آمین. اللہ ہی اللہ کیا کرو دگنا کسی کو دیا کرو جو دنیا کا مالک ہے نام اسی کا لیا کرو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ